салом бинандагони азиз, шумо барномаи ахбори озодиро дар пахши мустақим тамошо доред ки таҳволоти ахири Тоҷикистону ҷаҳонро манзуратон мегардонад. имрӯз 9 июн ин мавзӯъҳоро дорем. ба ҷонамон сер шудем. тахриби хонаҳо дар чанд маҳаллаи ҷамоати айнии нояи Варзоб мардумро норозӣ кардааст. ҷанговарони мусулмони украинӣ мегӯянд то раҳо шудани ватан аз таҷовузгарон мубориза хоҳанд кард. ояндаи мо дар Украинаи озод аст. кишвари озод аз таҷовузгарон. иншоаллоҳ. ва нархи пиёзи кишоварзони хатлонӣ ки солҳои гузашта арзон буду харидор надошт, имсол қиматаш боло рафтааст. сӯзишворӣ нарх боло рафтаги айсу будаму камтар нарх пиёз қиматтарак шудаги 4 сомон. шоми дирӯз корбарони радиои озодӣ бо фиристодани аксунавор гуфтанд ҳангоми сафар дар рӯи Панҷакент айнӣ бо сабаби омадани сел ва рехтани сангу шағал чанд соат банд монданд. аз раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд тасдиқ намуданд ки бар асари гармои шадиди рӯзҳои ахир барфу яхи баландкоҳҳои фон об шуда ба роҳҳои мошингузар рехтааст. бо ирсоли техникаи роҳтозакунӣ ҳаракати нақлиёт баъди чанд соат барқарор шуд. бори охир 4 соли пеш рӯи Панҷакент айнӣ таъмири куллӣ шуда, мақомот гуфта буданд ки барои аз хатар эмин будан минтақаҳои хатарноки роҳро бартараф карданд, вале ҳамасола дар ин роҳҳо ронандагон шоҳиди сангрезиҳову омадани селу ярч мешаванд. роҳи мазкур аҳамияти байналмилалӣ дорад ва як қисмати шимоли Тоҷикистонро бо Узбекистон мепайвандад. тахриби хонаҳо дар чанд маҳаллаи ҷамоати айнии нояи Варзоб канори шаҳри Душанбе боиси нигарониву норозигии мардум шудааст. сокинон мегӯянд солҳои пеш бо қарори ҳукумат барои худу оилаашон сарпаноҳ сохтанд, аммо дигар бора беҷой мондаанд. ҳамкорамон Алишер Зарифӣ ин мавзӯъро таҳқиқ кард ва ҳоло тафсилотро аз ӯ мепурсам. Алишер, оё сокинон ва мақомот сабаби тахриби ин хонаҳоро чӣ гуна шарҳ медиҳанд? бале шаҳло, сокинони маҳаллаи суғдиёни Варзоб ки бо номи Девдара маъруф аст, 7 сол пеш бунёди манзил дар ин минтақаро шурӯъ карда буданд. онҳо дар охири моҳи майи имсол ба радиои озодӣ гуфта буданд ки мақомоти маҳаллӣ аз ҷумла масъулони ҷамоати айнии Варзоб онҳоро мутмаин карда буданд ки макони зисташон барои бунёди манзил пешбинӣ шудааст. имрӯз мегӯяд инҷо чарогоҳ аст. сокинони маҳаллаи суғдиён мегӯянд акнун маъмурони ҷамоат ҳамроҳи мақомоти интизомӣ аз ҷумла додситонӣ манзилҳоро вайрон кардаанд. оё чӣ теъдоде аз хонаҳо вайрон шудаву боз чӣ миқдоре тахриб хоҳад шуд? сокинон шумораи хонаҳоеро ки вайрон шуданд бештар аз 20 гуфтанд. хабарнигорон дар чанд гӯшаи маҳалла зиёда аз 15 манзилро шумурданд ки пурра хароб шуданд. мақомот дар мавриди он ки оянда чӣ қадар манзилро дар ин ҷо тахриб мекунанд маълумоти дақиқ надоданд, вале сокинон гуфтанд ки ба онҳо ҳушдор доданд ки ҳудуди 200 манзил дар ин ҷо тахриб хоҳад шуд. баъзе манзилҳоро қисман вайрон карданд. ҳамзамон сокинон аз он норозианд ки манзилҳоро интихобӣ ва ҳар ҷо чапа карда шуданд. мақомот ба онҳо шарҳ намедиҳанд ки чаро манзил як нафарро мекушонанду дигареро мемонанд. вақте ба ҳукумат рафта гуфтем санад лозим аст, гуфтанд пул биёред. имрӯз мегӯяд дар чарогоҳ хона сохтаед. ин ҷо касе гову мол надорад. аз куҷо донем ки чарогоҳ будааст, гуфт Гулдаста Шарипова, яке аз сокинони маҳалла. соҳибони манзил иддао доранд ки сертификату қарорҳои сохтмони хонаҳоро дар даст доранд ва онҳо қонунӣ ҳастанд. масъулони ҷамоати айнии ноҳияи Варзоб бовар доранд ки ҳамаи санадҳо дуруст нестанд. ташаккур бинандагони азиз, ёдовар мешавам ки ҳамкорам Алишер Зарифӣ оиди тахриби хонаҳо дар чанд маҳаллаи ҷамоати айнии ноҳияи Варзоб суҳбат кард. барномаи ахбори озодиро идома медиҳам. ҷасади боз як сарбози тоҷики артиши Русияро ки ба қавли наздиконаш дар Украина кушта шудааст ба Тоҷикистон меоранд. пайвандони Сулаймонхоҷа Набиеви 22 сола аз ҷамоати Чилгазии шаҳри Исфара гуфтанд ҷасади ӯро рӯзи 8 июн аз сардхонае дар вилояти Ростов гирифтанд. бародараш Мерош Солиев ба радиои озодӣ гуфт дар бораи кушта шудани ӯ 2 рӯзи пеш хабардор шуданд. Мерош Солиев афзуд, бародараш 2 моҳи пеш соҳиби шиносномаи русӣ шуда ҳангоми сабти ном дар Санкт-Петербург ба хидмат даъват гардидааст. аз оғози ҷанги Русия бо Украина хабари марги тақрибан 10 зодаи Тоҷикистон ба наздиконашон расидааст. ҷанги Русия бо Украина тақрибан 4 моҳ боз идома дорад.
در ادامه موضوع اوکراین، اخیراً بتالیون مسلمانان این کشور همچون یک واحد الهیده نظامی در وزارت مدافع اوکراین شامل شد. فرمانده این واحد نظامی میگوید اکثر سربازان زیر رهبری او تاتارها میباشند که برای بازگشت به زادگاهشان نیم جزیره کریم مبارزه خواهند برد. خیرامان بقازاده گزارش میدهد. در اوکراین یک بتالیون سربازان داوطلب مسلمان برای حفظ استقلال و تمامیت ارضی این کشور سفربر شده است. فرمانده عیسی آقایف در کنار شهر کیف به زیر دستانش دستور می‌دهد. ما آینده خود را در کریم می‌بینیم. آینده ما در اوکراین آزاد است. کشور آزاد از تجاوزگران. انشاءالله. سال 2014 وقتی روسیه نیم جزیره کریم را اشغال کرد، آقایف به کیف کوچ بسته بتالیون کریم را تشکیل کرد که در آن اکثریت تاتارهای کریم اعضا هستند. با آغاز تجاوز روسیه به خاک اوکراین، این بتالیون عبارت از 50 افسر و سرباز به عملیات در ولایت جنوبی خرسون سفربر شد. در روزهای اول جنگ روسیه ولایت خرسون را اشغال نموده نیروهای اوکراینی را از کریم تخمینا 100 کیلومتر دور کرد که آرزوی بازپسگیری کریم را به مدت نامعین به تأخیر انداخت. اما نظامیان تاتار و مسلمانان دیگری همپیمان آنها دلشکسته نشدند و مبارزه را دوام دادند. اصلا از روزهای اول اشغال کریم از طرف روسیه در سال 2014 تاتارها به این رویداد با شبهه می‌نگریستند. اکثر تاتارها سال 1944 را فراموش نکردند. آن زمان دیکتاتور شوروی یوسف استالین تاتارها را به همکاری با آلمان فاشیستی متهم نموده به آسیای مرکزی و سیبیر مهاجر کرد. تنها سالهای 80 قرن گذشته به تاتارها اجازت بازگشت به زادگاهشان نیم جزیره کریم داده شد. والدان آقایف هم همان وقت از ازبکستان برگشتند. سال 2014 آقایف از کریم به کیف کوچیده به بحث و تلاش زیاد به مبارزه برای رهایی کریم پیوست. ابتدا واحد زیر رهبری او در وزارت امور داخلی اوکراین همچون گروهی نیمه نظامی ثبت شد. همگی یک ماه پیش وزارت مدافع اوکراین با این گروه شرطنامه امضا کرده در قطار گروه‌های دیگری قومی به مانند واحد نظامی چچن‌ها و یا گروهی داوطلبان گرجی در جبهه دونباس ضد نیروهای تجاوزگر روسیه قیام کرد. نماینده دستگاه پرزیدنت اوکراین گروه‌های قومی داوطلبان را قهرمان می‌نامد. بیش از نصف بتالیون آقایف را تاتارهای کریم تشکیل می‌دهند. اصلا این قوم 15% اهالی نیم جزیره کریم را تشکیل می‌دهد. امام خطیب این بتالیون سرگئی که در سال 2004 اسلام را قبول کرده است میگوید اساس بتالیون ما را تاتارهای کریم تشکیل می‌دهند. آنها می‌خواهند نیم جزیرهشان را آزاد کنند، ولی آنها چنین قانون ندارند که بتالیون باید تنها از تاتارها عبارت باشد. اوکراینی‌ها، روس‌ها، قفقازی‌ها، خلاص تمام عالم می‌توانند به بتالیون همراه شوند. It's all over the world. Whoever want to join us, it's okay. سال 2017 سازمان ملل متحد روسیه را به پایمال کردن حقوق مردم در کریم و از جمله کافتوکاب خانه‌ها و بازداشت تاتارها متهم کرده است. سال 2016 کرمل مجلس نهاد نماینده تاتارها در کریم را پراکنده کرد. چند از ساکنان محله مرزی جماعت اوفچی قلچه ادعا دارند که بنابر مانع‌های سرحدبانان قرقیزستان هنوز به حولی‌هایشان نمی‌توانند دیوار بکشند. مقامات میگویند که تا انجام کمیسیون مشترک برای علامتگذاری مرز اجازه ساختمان را در منطقه نزد مرزی ندارند. ولی ساکنان تاجیک تبار این منطقه بارها شاهد ساختمان آن طرف مرز شدند. همکارم فرزان محمدی به این منطقه بحثی سفر کرد و گزارش را فرستاد. مراد جورابایزاده سنگ و خاک آورده است، اما 2 سال باز دیوار اطراف حولیش را برداشتن نمیتواند. مقامات تاجیکستان پیشتر اجازت داده بودند. مرزبانهای قرقیزستان مانع میشوند چون منطقه نامعین میشمارند. من روی حولی من دیدارت خودتون کمکچه شش به شیفره چینده او رو این که موندیم که توی بکن شرم میداره دادم دخترچه برو دادم. هر روز من می حال ویدیوگیری میبیاد اتومات کردی
ҳавлии муроҷон дар маҳаллаи ҳалимбобои ноҳияи бобоҷон ғафуров ва дар канори деҳаи мақсади қирғизистон ҷойгир аст. ӯ мегӯяд дар ҳоле ба сохтмони девору ошхона дар ҳавлияш иҷоза намедиҳанд ки ба иддаояш дар деҳаҳои ҳамсоя дар қирғизистон корҳои сохтмонӣ ҷараён доранд. намояндагони ҳукумати бобоҷон ғафуров мегӯянд то анҷоми кори комиссияи таъину нишонагузории марз барои қатъи корҳои сохтмонӣ дастур гирифтаанд. танҳо дар маҳаллаи ҳалимбобо ки муроҷон ҷурабойзода ҳам дар он зиндагӣ мекунад, ҳудуди 300 хонавода паҳлӯ ба паҳлӯ бо хонаводаҳо аз қирғизистон зиндагӣ мекунанд. аксари ин оилаҳо асосан аз солҳои 70-уми асри гузашта дар ин ҷо муқим шудаанд, вале баҳсҳо бар сари замин баъди пошхӯрии иттиҳоди шӯравӣ рӯ задаанд ва 30 сол боз ду тараф наметавонанд ба мувофиқа бирасанд. якта мошин биёд, якта телефони худо биёд, дар ро ҳамин савдатош хонаҳо мебиёд. не ман донку ҳақ дорам ки ба инҷа истодам. бори аввал нест ки корҳои сохтмонӣ дар ин минтақа боис ба таниши лафзӣ мегардад. дар охири моҳи ноябри соли 2021 сокинони маҳаллаи ҳалимбобо аз ҳузури зиёди низомиён дар наздикии ҳавлияшон хабар дода буданд. аз 970 километр сарҳади тоҷикистону қирғизистон баъзе аз он таъину нишонагузорӣ нашудааст ва номуайянӣ ҳарчанд вақт сабаби баҳсу муноқишаи мусаллаҳона байни ду ҳамсоя мешавад. токунун аз ду тараф даҳҳо нафар куштаву захмӣ ва даҳҳо манзилу бино сӯхтаву вайрон шудаанд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, ноҳияи бобоҷон ғафуров. дар ҳоле ки соли гузашта кишоварзони вилояти хатлон аз арзон будани нархи пиёз ва камбуди талабот ба ҳосили дастранҷашон шикоят доштанд, имсол зоҳиран вазъ баръакс аст. соли ҷорӣ ҳазорҳо тонна пиёз аллакай ба русия ва қазоқистон содирот шудааст ва дар бозори дохилӣ низ қимати он боло рафтааст. чуночаро ин мавзӯъро дар гузориши ҳамкоронамон аз ҷануби Тоҷикистон бо ҳам мебинем. ин кишоварз ки дар 2 гектар замин пиёз коштааст, ҳосилашро ба фурӯш баровардааст. солҳои гузашта нархи ин маҳсулоти кишоварзӣ арзон буд ва харидор надошт. имсол қимат боло рафтааст. кам будан шаёки ҳисоби дорои миллӣ қимат шудаги сӯзишворӣ нархшо боло рафтаги ҳисоби амо камтар нархи пиёз қиматтарак шудаги. нархи 1 килограмм пиёз имсол аз 3 то 4 сомону 50 дирҳам аст. кишоварзони ноҳияи ҷайҳун имсол беш аз 16 000 тонна пиёзро ба хориҷи кишвар содир кардаанд. амборҳои дигар барои таъмини бозори дохилӣ мондааст. соли халта карбамид то 600 сомона боло рафт. нархи 1 литр сӯзишворӣ 12 сомон 13 сомонӣ боло рафт. дигим омилаш ҳамин ки нархи нуриҳои минералӣ ва мисол сӯзишворӣ боло рафт. қимати нархи пиёзам инҷа мисол чӣ мекунад. 2 соли пеш 1 кило пиёз дар кишзорҳо аз 20 то 30 дирҳам буд. деҳқонон аз набуди харидор ва талафоти ҳосилу зарарӣ молӣ шикоят мекарданд. имсол дар вилояти хатлон дар беш аз 9000 гектар пиёз кишт шудааст. вале ин маҳсулот дар бозор камчин аст. нисбати соли гузашта 1136 гектар кишти пиёз кам гузаронида шудааст. аз ҳамин лиҳоз дар шаҳр ноҳияи ҷайҳун 2985 гектар имсол кишти пиёз гузаронида шудааст. нисбати соли гузашта бошад 1038 гектар кам мебошад. дар шаҳри левакан бошад 37 гектар, соли гузашта бошад 48 гектар ки 11 гектар кам мебошад. идораи омури вилояти хатлон аз содироти беш аз 8000 тонна пиёз ба русия ва қазоқистон тариқи гузаргоҳҳои гумрукӣ хабар медиҳад. вале дар бораи содироти пиёзи бештар ки тариқи хуҷанд берун бурда мешавад, оморе нашр нашудааст. бинандагони азиз, барномаи имрӯз ба охир мерасад. ташаккур ки моро ҳамроҳӣ кардед. хабаргузоришҳои бештар аз инро чун ҳамеша метавонед дар вебсайт ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунед. то барномаҳои фардо худро эҳтиёт намоед ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо азизон бошад.